салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. Дар навори имрӯзаи мо танҳо квартира мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк бонед, дӯстони азиз дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо барои мо хеле муҳимай. Ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, рақамҳои мо дар экрана бо тариқи WhatsApp равон кунед. Реклама мекунем, рекламаш без сумай. Инак квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. Духонага квартира дар 3 метраш қарор дорад, 49 метр квадрат мебошад. Фурӯхта мешавад бо нархи 155 000 сомонӣ боз савдо мешавад. Об, свет, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% мебошад. Хона шикатору дорад, дом тайёр аст. Фақат ремонт карда даромада зиндагӣ мекунед. Харидор бошад, рақамош дар рӯи экрананд. Занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. Аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. Инак квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, Корвон, баъди Обтовӣ. Якхонага квартира дар 3 метраш қарор дорад, 40 метр квадрат мебошад. Фурӯхта мешавад бо нархи 188 000 сомонӣ боз савдо мешавад. Об, свет, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% мебошад. Ремонти хубам дорад ва бо тамоми чизу чораш хона фурӯхта мешавад. Харидори аниқ бошад, рақамош дар рӯи экрананд. Занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. Инак квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, Шоҳмансур, назди аэропорти кӯҳна, рӯбарӯи мактаби 16. Якхонага квартира қарор дорад дар 3 метраш, 43 метр квадрат мебошад. Фурӯхта мешавад бо нархи 170 000 сомонӣ боз савдо мешавад. Об, свет дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% мебошад. Хона ремонти нави замонавӣ дорад, фақат даромада зиндагӣ мекунед. Харидори аниқ бошад, рақамош дар рӯи экрананд. Занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. Соҳиби хона Иброҳим ном дорад. Инак квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. Духонага квартира дар 5 метраш қарор дорад, 53 метр квадрат мебошад. Фурӯхта мешавад бо нархи 150 000 сомонӣ боз савдо мешавад. Об, свет дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаша 100% карда дар дастон метиҳанд. хона айни ҳолу коробка мебошад. Харидори аниқ бошад, рақамош дар рӯи экрананд. Занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. Аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. Ташаккури зиёд бародарони азиз ба дастгирии некатон.